доир ба ҳамин кӯл ду ақида аст ва гурӯҳе аз гӯё ҳамин инсонон мегӯянд ки инҷо гӯё ки муҳориба байни ҳамин гӯё дар вақташ муҳорибаи сахте шудааст ва Александр Македонский Искандари Мақдунӣ то ҳамин ҷо омадааст ва гӯё ки дар ин ҷо ҳамин чихеле ки мебинем ан ҳамин ҷое ки дарё ҷорӣ мешавад дар ҳамин ҷо пеши ҳамин дарёи бас аст ки гӯё пеши ҳамин дарёи бас аст. Ҳамин чи аст? Типи як легенда аст, як афсона аст. ҳамин ман фаҳмидагӣ ҳастам ки якумин бор ҳамин кӯла Искандар дидагӣ, аз ҳамин сабаб кӯла ба номи Искандар мондагӣ. Ман ҳаминҷо мегӯм ғор ҳаст, ғори Искандар ҳаст, пишери Искандаре мегӯм. ҳамин кӯла Искандар ман ин панҷчашма вақте ки мебиёд об ҷудагӣ не ман чихе асоҳошон вақте мезанам ки об ҳамин таги санг ба об пайдо мешавад. ва асосан ин калимаи суғди аст. Искандаркул ин калимаи суғди аст, аз калимаи суғди иск гирифта шудааст. Яъне Искодар, Искандаркул, яъне кӯл дар баландӣ аст. Дар ҳақиқат ҳамин кӯл дар баландӣ 2300 метр ҷойгир шудааст. Firstly, my name, Nomina Scott, and I am from Anglia, England. Firstly, Iskandarkul is a very beautiful lake. Zibo. I've never seen a lake so big and with such a beautiful color. The lake is blue and it's amazing, very beautiful. Yes, and I love the mountains surrounding the lake. Everywhere you look, mountains. Because here in Tajikistan, you have lots of mountains. This is my first time here in Tajikistan, but hopefully not my last, because I love Tajik culture, I love the Tajikistan nature, I love the food. Plof. Blue plof. I love plof. I like Tajikistan a lot. I want more people to visit Tajikistan because they will not regret it. It is a beautiful country.